Салом бинандагони хабартиҷиб. Рустам Латифзода номзад ба мансаби президенти Тоҷикистон аз ҳизби аграрии Тоҷикистон дар барномаи пеш аз интихоботияш ваъда додааст, ки агар дар интихобот ба мансаби президенти Тоҷикистон мушарраф гардад, бо назардошти ҳатмии манфиатҳои мамлакати Тоҷикистонро ба иттиҳоди гумрукии ҳамроҳ кишоварзони мамлакатро аз андоз озод намуда, нафақаи онҳоро баланд мебардорад. мақсади мо таҳкими мавқеи кишоварзӣ дар амнияти узуқвории мамлакат аст, ки он дар навбати худ яке аз омилҳои амнияти миллист. аз ин рӯ дар барномаи пеш аз интихоботӣ ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештар зоҳир кардаем, таъкид дошт Рустам Латифзода. ӯ қайд кардааст, ки шиёри ҳад дар интихобот зиндагии арзанда ба ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон буда рушди бахши кишоварзии мамлакат дар аввалияти фаъолият ва барномаи пеш аз интихоботии ҳизб қарор дорад. вай афзуд, ки дар шароити муносибатҳои хоҷагии деҳқонӣ бояд иқтидори вазорати кишоварзӣ ва агентии беҳдоштии замин ва обёрӣ назди ҳукумати Тоҷикистон бозбинӣ ва тавқият дода шавад. барои таъминияти амнияти узуқворӣ бояд таваҷҷӯҳ ба соҳаи кишоварзӣ ва деҳот, ки аксари аҳолии мамлакат дар ин бахш фаъолият доранд, бештар шавад. сиёсат ва стратегияи пешгирифтаи ҳукумати Тоҷикистон дар соҳаҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба рушди деҳот, беҳдоштии сатҳу сифати хизматрасонӣ, фароҳам овардани зарурии иҷтимоию маишӣ нигаронида шуда, дар доираи он сатҳи зиндагии аҳолии деҳот бояд ба сатҳи зиндагии сокинони шаҳр баробар гардад, гуфт ӯ. Рустам Латифзода таҳқиқати ҳамкорӣ ва ҳусни ҳамҷаворӣ бо кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистонро вазифаи афзалиятнок меҳисобад, зеро ба ҳалли масъалаҳои баҳсталбаи худдуҳоӣ назди марзӣ мусоидат мекунад. дар ҳамин ҳол, яке аз бандҳои барномаи пешинтихоботии номзад ба мансаби президентӣ аз ҳад омадааст, ки шароити иқтисодӣ ва иҷтимоӣ маҳалҳои аҳолинишин назди сарҳадӣ бояд беҳтар карда шавад. озод кардани соҳаи кишоварзӣ аз андоз, баланд бардани нафақаи кишоварзон то сатҳи нафақаи миёнаи ҷумҳуриявӣ низ аз ваъдаҳои ин номзад буда, инчунин барои рушди муваффақхонаи соҳаи маориф зиёд намудани маоши омӯзгоронро зарур медонад. дӯстони азиз, видеои мо ба поин мерасад ва чӣ хеле ки гуфтааст, ин пенсияҳоро, тамоми пенсияҳоро бояд баланд бардорад ва кишоварзонро аз налог озод мекардааст. шумо дар бораи чӣ фикр доред ва шумо дар ки интихобот меравед ё намеравед? ҳатман нависед дар комментарий.